ассалому алайкум дӯстони азиз ва мухлисони канали Автотв. хушомадед ба як навори дигар. хоҳ дар ватан бошед бардоро, хоҳ дар ғурбат, ин навори кардаи ман баҳри шумост. агар шумо дар ҷустуҷӯи як хонаи ором, озода ва босифат бошед дар ҳамин ҷустуҷӯш, пас ин навор барои шумо. касоне ки дар канали Автотв нав омадааст, хоҳишмандам лайк ва обуна шидана фаромӯш накунед. дӯстон, шумо агар ки хонадорон ё ки мошин ё ки замин ё ки ягон молу маҳсулот техника бошад, агар метавонед дар рақамҳои мо муроҷиат кунед бардоро барои савдо кардан, яъне ки барои фурӯхтан, барои ҳамкорӣ ҳам метавонед занг бизанед. дӯстон, ман имрӯз барои шумо чиро пешкаш мекунам? брусчаткао барои зебоии замонавӣ, барои ҳар як ҳавлии шумо. агар хоҳед ки шумо ҳавлитон ё ки роҳрав ё саҳни хонат намуди шина муосир ва ҷалбкунанда дошта бошад, пас бардоро ҳамин интихоби брусчатка ин беҳтарин аст. барои зебо кардан устувор ба обу ҳавои гуногун тобоварай ҳатто солҳои дароз ҳам хизмат мекунад. барои роҳрав, таваққуфгоҳ, гирди ҳавлӣ, ҳавз ё боғчаҳо беҳад мувофиқ аст. насбаш осон бардоро, насби осон. нархҳо бесокулаш аз 45 то 50 сомонӣ, басокулаш бошад дӯстон аз 50 то 65 сомонӣ. сифати баланд, нархи дастрас ва интихоби васеъи рангҳо. суроғаки ҷой бардоро, шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ. соҳиби цех хади акай Абдулло. рақами ватсап ва дасти ака овондагиам. метавонед ки шумо занг зада рафта аз хади ҳамин ака харидорӣ кунед. ноҳияи Рудакӣ, павороти Ленинград. дӯстон, мегзарем ба эълони аввал. квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, аниқтарш дар политехникум. иборат аз як ҳуҷра ва дар сеюм ошиёна, ҳамагӣ 28 метри квадрати. дӯстон, 235 000 сомонӣ. рақамҳо 918 64 97 96. ҳам ватсап ва ҳам дастӣ метавонед ки шумо занг бизанед бардоро. ҳуҷҷатҳои хона 100%. хона қисман бо чизи чораш фурӯхта мешавад, яъне ки ба ҳамаи чизаш не дӯстон. қисман чизоша мегира, боқӣ монда ҳам хел метатон. ина марҳамат, касе ки аз тарафи политехникум хонахар ҳаст, ҳатман акада занг бизанед, муроҷиат кунед, рафта хонаро аз наздик бибинед. дар наздикиш мағоза аптекаҳо зиёд ҳастанд. фақат харидории ҳаққӣ, касе харидор нест, хоҳишмандам зангшон назанед. ба дуюм эълон мегзарем дӯстон. квартираи фурӯшӣ дар Душанбе, дар ноҳияи Фирдавсӣ, иборат аз 2 ҳуҷра ва дар дуюм ошиёна, ҳамагӣ 53 метри квадратӣ. нарх бошад 265 000 сомонӣ. рақамҳо 006 88 66 86. дӯстон, ҳам ватсап ва ҳам дастӣ. акар ремонтша бигирем аз коробка аллакай баромагӣ, ин ба худи шумо аллакай маълум, аммо баъд аз гирифтан шумо метавонед ки бо камтар маблағ расход кунена хонаро босоз кунед. хулас, қисса кӯтоҳ, мақсадмон олӣ дӯстон. фақат харидори ҳаққӣ занг бизана, рафта аз наздик боз бибинед. хулас, 2 мактаб аст, масҷиди Садиқ, маршрутгоҳи 41 27 ва 256 ҳам мегзарад. каме дигар боз муомила дорад хона. ба сеюм эълон мегзарем. квартираи фурӯшӣ дар Душанбе, инам дар ноҳияи Фирдавсӣ аст. иборат аз 2 ҳуҷра дар якум ошиёна ва 52 метри квадратӣ. 235 000 сомонӣ. дӯстон, рақамҳо 904 46 44 30. ҳам ватсап ва ҳам дасти ака. ремонташ ям аллакай аз коробка баромадагия бардоро шкатур кардагиан, бо хелаша сафед кардан. ина касе харидор ҳастай, боз хелай дига бардоро осон шид барои шумо. мағозаҳо ҳастанд, Садиқа аптекаҳо ҳаст. дӯстон, марҳамат, касе харидорай занг бизана. ба эълони чорум мегзарем. боз як тага квартира дар Душанбе, ям дар ноҳияи Фирдавсӣ, ҳамун нуқта, иш 2 ҳуҷра дар дуюм ошиёна, 50 метри квадратӣ. лекин 245 000 нархи хона. дӯстон, рақамҳо 904 46
4430. акрости гап касоне ки ҳамин дар ремонти хона старҷи чанд сола дорад, аллакай худаш мефаҳме ки ҳамин хона дар ҳамин нархаш ба ҳамин ҳолаш ба ҳамин сатсанаш меарза ё не, боз дар душанбе бардор хона бинен. хона аллакай 100% тайёр нест, ба худаш маълум, мегири бо кисаи худат камтар дигар аз худаш мекунӣ бардор. иштам марҳамат занг бизанен агар харидори ҳаққӣ бошед. ба эълони панҷум мегзарем дӯстон. боз квартираи фурӯшӣ дар душанбе, инаш ҳам бошад дар ноҳияи Фирдавсӣ. ремонт аллакай ба худи шумо 100% маълум. иборат аз 2 ҳуҷра дар якум ошона 39 метри квадратӣ 350 000 нархи квартира меган. рақамҳо 009 21 51 51 ватсап яка ва ҳамдастӣ. масъалаи ремонтш бигирем, агар ремонт кардаги 100% аз ду дар хона заминои ба тамоми чизу чораш, яъне ки фурӯхта мешавад дӯстон. автоцентр дар ноҳияи Рӯдакӣ, ноҳияи Фирдавсӣ, назди бозори Корвон. марҳамат, касе харидори ҳаққӣ аст, аз наздик фақат рафта муомила кунед. ба эълони шашум мегзарем дӯстон. агар ҳамин навори ман ба шумо маъқул бошад, яъне дилҷалбкунанда бошад, касе ки хона дошта бошен аз Душанбе ё ки аз дигар нуқта фарқ надорад, дар аввали навор рақамо мондагӣ равон кунем, мисли ҳамин инсон мегирам рекламаш мекунам. квартираи фурӯшӣ дар Душанбе дар ноҳияи Зарафшон иборат аз як ҳуҷра 48 метри квадратӣ, хуб 268 000. дӯстон, ин соколи аст, яъне ки сокол не этажай, тамошо кунед хитон, не ки ремонтш аллакай погиза тамом шудагай, гилами қолин исуси парда марда меёри бардар, зиндагиш ай худат вобастагӣ дорад дигар. рақамо 918 17 0070 ватсап яка ва ҳамдастӣ дар Зарафшон, қариби поликлиника. тамоми намуди транспортҳо мерава, хона люкс, фақат медрои зиндагӣ мекунӣ. номаш ҳамиқагӣ соколия 48 метри квадратӣ дӯстон. ба эълони ҳафтум мегзарем. боз яктага квартираи фурӯшӣ дар Хуҷанд, иборат аз як ҳуҷра дар 4 ошёна, ҳамагӣ 42 метри квадратӣ дар 8 микрорайон. бардори Хуҷанд, яъне ки сухан карден шумо, комменти шуморо ман ба назар гирифтам. квартира аз Хуҷанд мо гуфтен, ина марҳамат бари шумо. 285 000. рақамо 928 05 08 13. ватсап яка ва ҳамдастӣ. хоҳишмандам харидору занг бизанен, рафта як аз наздик боз бибинем ба чашми сар. хуб, дар 8 микрорайон дар 4 ошёна, ҳама ҳаққамсо зиндаги кисан. дар масъалаи обу свет бигирем, агар инҳо мушкилӣ нахоҳад шуд дӯстон. ба эълони 8 мегзарем. боз яктага квартираи фурӯшӣ дар Хуҷанд дар 18 микрорайон, бовар кун ҳамха хонаро люкс кардагай мефорад ки будрои зиндагӣ кунӣ охи бародар. иборат аз 2 ҳуҷра ва квадрати калон 65 метри квадратӣ, яъне ки майдаам нест, средни, дар 7 ошёна 5000 сомонӣ кам 500 000, 5 миллион сомонӣ дӯстон. хуб, касе ки харидор аст, яъне ки зӯраш мераса, хоҳишмандам занг бизанен, харидор набошен, агар аз ғамшон натен. рақамо 920 31 17 63. ватсап яка ва ҳам дастӣ. квартираи нав, лифтшам часпондагиай, хулас бо тамоми санъат шохи хона бардоро, ҳаммом, ҳоҷатхона, ҳамаш люкс кардагӣ. марҳамат харидоро. ба эълони 9 мегзарем дӯстон. боз яктаг ва квартираи фурӯшӣ дар Хуҷанд, инаш бошад дар 4 ошёна ва дар 31 микрорайон, иборат аз 2 ҳуҷра ва квадрати средни 40 метри квадратӣ. 2 ҳуҷрага дар Хуҷанд дар 31 микрорайон 329, яъне ки қариб 330 000 сомонӣ гуфтеса, акамон нархи ҳами квартира бо таъмири косметикӣ, ҳамаш ҳуҷҷатҳо бошад
мушкил намешавад. ҳамон ва ҳоҷатхонааш бардоро алоҳида. Квартира гармай, дар ханагӣ гарм ва дар тобистон бошад салқин мешавад, яъне ки нарм. ба 10 эълон мегзарем дӯстон. боз яктага квартира фурӯшӣ дар Душанбе, аниқтараш дар Кипразем, Борбад, ҳам тарафу далаки худи шумо медонен. иборат аз як ҳуҷра ва 35 метри квадратӣ 208 000. ин ҳам бошад дӯстон цоколӣ аст. цоколи этажам хоҳиш карден, яъне пешкаштон ки ҳисем бардоро. рақамо 985 05 52 22 ватсап яка ва ҳамдастӣ марҳамат кинем бардоро хадро ҳаққи занг бизанем. дар Гипраземай. хулас хона люксай, ҳамин қадар ки таххона меган, яъне ки цоколӣ. хидидон бошад бардоро 6 ошёна ага. ба 11 эълон мегзарем. эълони 11 як тайгар квартираи люкс дар шаҳри Ваҳдат, иборат аз 2 ҳуҷра ва дар сеюм ошёна, ҳамагӣ 45 метри квадратӣ 320 000 нархи ҳамин хона. рақамо 987 68 68 59. ватсап яка ва ҳамдастӣ. ремонтш бошад нав. хона ҳама чизи чора дора. кухни, гарнитур, телевизор, хулас бо тамоми санъатш бардоро. шарт нестай у тарафша бисёри бад таъриф кинем. фақат медрои зиндагӣ мекунӣ тамом. 320 000 дар Ваҳдат. хоҳишмандам харидорҳои ҳаққӣ занг бизанад. касе харидор нест, илтимос, яъне ки ғамшон натен. хуб, ба эълони 12 мегзарем. бардоро замин дар шаҳри Ҳисор. бардори ҳисорӣ агар ҳаминҷа бошед, анакунун бибинед. замини фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор иборат аз 7 сотиқ. масъалаи обу светш ё яъне ки мушкилӣ намешавад. 7 сотиқаи нархш бошад бо маслиҳат. рақамо 886 3 0763. телефони дастӣ. ватсапаш бошад 551 35 46 46. анайда бошад бардоро ватсап. мактаб, масҷид ё як 600 метр дуртарай. балниса ҳам наздик. хулас харидоро рафта аз наздик боз муомила ки нарх бошад бо муомилаи дӯстон. эълони дигари ба фикр эълони 13 буда. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, дар ЖД вокзал, кӯчаи Афзали 33. хулас дӯстон, навор карда ма шумо пешкаш кардем. иборат аз 3 ҳуҷра. боз пилсӯи падвал ҳам дорад. $90,000. хуб, хонаи заминӣ аллакай ба худи шумо маълум шуд. хуб, рақамо 918 47 44 44. ватсап яка ва ҳамдастӣ. ин хонаро бардоро соли 2025, яъне ки нав сохтмонша буд карда мега, аз сабабе ки маблағ дар кор шуд. хона то ҳамин садбарга дӯстон, обши 500 метр роҳ, яъне ки ҳамин қаразница дорад. хулас хона якум дӯстон 5 ба 4. залаш бошад 6 ба 385. хонаи сеюм 5 ба 4 дӯстон. аллакай худи шумо дидестен, хона 100%, яъне ки тайёр аст. агар ки маблағ бошад бардоро мегирӣ, зиндагита пеш мебарӣ. дар ЖД вокзал, кӯчаи Афзали 33. хулас харидоро занг бизана, хоҳишмандам. рафта як аз наздик боз муомила кинед. $90,000 бардоро пули кам нест. қариб ки 1 миллион сомонӣ. хуб, мегзарем ба эълони 14. эълони 14 чие? боз як тайга квартира фурӯшӣ дар Душанбе. инаш ҳам бошад дар ноҳияи Рӯдакӣ, дар повороти Ленинград дӯстон. иборат аз 2 ҳуҷра 67 метри квадратӣ 397 000 нархи ҳамин хонаро гуфтесакамо. хулас рақамо 870 34 46 46 ва 970 34 46 46. аввали рақамаш
рақами якумина 870, дуюмаш 972. дасти ба WhatsApp ба метавонед ки шумо муроҷиат кинед бо хабардор. аллакай дидесен хона коробка, манзил, макон, ҷои хуб и аллакай ба хати шумо аллакай маълум. фақат занг бизанед харидори ҳақиқӣ. хоҳишмандам каси харидор нест зангшон назанад. дӯстон, расидем ба анҷоми барнома. хоҳишмандам видеоро лайк бонед, ҳатман дар канал обуна шед. барои реклама кардан метавонед ки муроҷиат кинед. ба шумо ташаккур мегӯям то ҳамин дам бо мо будед. яъни навари маро тамошо карда аз шумо миннатдор. то наварҳои оянда худованд ёр мададгортон бошад. паноҳтон ба худо шер бачаҳо.